ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. мо дар намоиши навбати шумоонро ба барномаи шифохонаи табиат хайрамақдам мегӯем ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки ба шумо оиди растаниҳои шифобахше ки ҳангоми бемориҳои талхадон истифода бурда мешаванд камтар бошадам пешниҳод кунем. дар намоишҳои гузашта ки ба узвҳои ҳозима бахшида шуда буд, мо ба шумо ба таври мухтасар дар бораи анатомияи узвҳои ҳозима маълумот дода будем ва қисми онро барои шумоён ман такрор мекунам. Талхадон ин худ як ҷои захираи талха мебошад ки аз тарафи ҷигар синтез карда мешавад. ҷигари одами солим дар давоми шабонарӯз то 1.5-2 литр талхаро синтез мекунад ва дар ҳолати дар рӯдаи 12 ангушта ҷой надоштани хӯроки қисман ҳазм шуда, ин талха дар талхадон захира гардида мешавад ва ҳангоме ки ба рӯдаи 12 ангушта хӯроки хамирагашта ворид мегардад, ҳамон сфинктерҳо кушода шуда талха ба маҷрои рӯдаи 12 ангушта мегузарад ва вазифаи худро иҷро мекунад. вазифаи асосии талха ин аз он иборат мебошад ки муҳити меъдаи инсон муҳити турш мебошад, чунки дар таркиби луоби меъда ки асосан аз туршии хлорид иборат аст, муҳити меъда низ турш мебошад ва ҳангоми гузаштани хӯрок аз муҳити турши меъда ба муҳити ишқории рӯда, як қисми ҳамин туршии хлорид ба рӯдаи 12 ангушта низ мегузарад ва вазифаи асосии талха ин бетараф намудани таъсири туршии хлориди меъда мебошад. дар ин ҳол дар муҳити ишқорӣ ферментҳое ки дар таркиби луоби ғадуди зери меъда амилаза, липаза ва протеаза мебошанд, дар муҳити ишқории рӯда фаъол гардида онҳо ҳазми таомро таъмин мекунанд. бояд гӯем ки вазифаи талха ва талхадон хело муҳим мебошад дар процесси ҳазми таом. вазифаи дигаре ки талха иҷро мекунад, ин фаъол намудани ҳаракати табиии рӯдаҳо, яъне перисталтикаи рӯдаҳо мебошад. дар ин ҳол маҷрои рӯда ки дарозии хело тӯлонӣ дорад, хӯрок дар натиҷаи ҳаракати пайдарпай ва самтноки рӯдаҳо ба самти аз боло ба самти поён ҳаракати худро давом дода, дар ин давом қисми лозимии он ҷабида мешавад ва қисми нолозимии он аз организм ихроҷ мегардад ва ҳангоми ҷой надоштани ҳаракати табиии рӯдаҳо қабзият ба миён омада боз як бемории дигарро барои ҳамон шахс гирифтор менамояд. вазифаи дигари талха ин фаъол намудани ихроҷи луоби рӯдаҳо мебошад. бояд гӯем ки дар дохили рӯдаҳои борики инсон вобаста ба ҳаҷм ва вазни он аз 1 то 2 килограмм микрофлораи табиӣ мавҷуд аст ки онҳо аз ҳисоби мову шумо зиндагонӣ мекунанд, лекин дар натиҷаи ферментатсияи худ таъмини қабули дурусти ғизоро ба мо таъмин месозанд. дар ҳолатҳое ки талхадон ва роҳҳои талхабарор вазифаи худро иҷро карда наметавонанд, бемории холецистит ба миён меояд. яъне бемории холецистит, маънои бемории холецистит ин нофаъол будани роҳҳои талхабарор ва талхадон ки дар натиҷаи он баъзе аломатҳои беморӣ ба миён меояд. дар ин ҳолат аломатҳои бемории холецистит ин пас аз истеъмоли хӯрок дам гардидани шикам, ҳисси вазнинӣ дар тарафи рости поёни қабурға, бемазза ва талх гардидани даҳон, алалхусус пагоҳи рӯзиҳо, бисёр пайдо шудани оруқтӣ аз тарафи одам, асабонияти бисёр, пайдо шудани қабзият мебошад. сабабҳои пайдоиши бемории холецистит якчандто мебошанд. агар ба ин факторҳо аввалашро мо ирсият гӯем, пас сабаби дигари пайдоиши холецистит ин истеъмоли нодурусти хӯрок, истеъмоли номунтазами хӯрок ва ё хӯрокҳое ки ҳазми онҳо душвор мебошад, кам ҳаракатӣ, фарбеҳӣ, истеъмоли аз меъёр зиёди хӯрокҳои хамирӣ мебошад.
бояд махсус қайд кунам ки дар ин ҳолатҳо яке аз воситаҳои хело самаранок ва лозимии муолиҷа ин гуруснагӣ мебошад. Ин ҳолатҳо мо мебоист ин беморро ба таври лозимӣ муолиҷа намоем. чӣ хеле ки ман гуфтам, муолиҷаи аввал аз гуруснагӣ сар мешавад ва бемор чунин беморон бояд аз баъзе намуди хӯрокиҳо аз ҷумла хӯроки сахт зирбонидашуда, равғани моли аз меъёр бисёр, яъне равғани гӯсфанд, равғани гов, қаймоқи хонагӣ, равғани зард, онҳо бояд аз истеъмоли хӯроки хамирин, алалхусус хӯрокҳое ки дар шароити кӯча тайёр карда мешавад, онҳо бояд аз истеъмоли хӯрокҳои хамирин ба монанди манту, тушбера, нони гарм, фатирҳо бояд худдорӣ намоянд. дигар хӯроке ки ба ин ҳолат хело вазнинӣ оварда мерасонад, ин истеъмоли фаст фуд ки ҳоло дар кӯчаҳо хело паҳн гардидаанд мебошад. яъне мо аз истеъмоли чунин намуди хӯрокҳо мо бояд худдорӣ кунем. бояд қайд кунам ки дар ҳолати пайдо гардидани холецистит аз гиёҳҳои шифобахш хело самаранок истифода бурдан мумкин аст. аз қадимулайём одамони мо аз воситаҳое ки хосияти хело хуби талхаронӣ доранд васеъ истифода мебурданд ва аз паҳнгардитарин ва маълумтарини онҳо ин риши ҷуворимакка ва меваи ҳуҷ мебошад. риши ҷуворимакка дар саҳроҳо одатан тирамоҳ вақте ки ҳосили ҷуворимакка пухта мерасад ҷамъоварӣ карда аз дигар иловаҳо ҷудо карда хушк гардонда мешавад. бояд гӯем ки риши ҷуворимакка хосияти хело хуби талхаронӣ дорад, яъне ӯ роҳҳои талхабароро озод намуда ихроҷ гардидани талхаро аз талха ба маҷрои рӯдаи дувоздангушта хело фаъол месозад. дар як вақт риши ҷуворимакка боз хосияти хуби пешобронӣ ва фаъол намудани ҳаракати рӯдаҳоро низ доро мебошад. дигар растании шифобахше ки хосияти талхаронии хуб дорад, ин ба ҳамаи мо растании маълум ҳуч мебошад. меваи ҳуч аз давраҳои қадим ҳамчун воситаи хуби муолиҷавӣ, ҳамчун манбаи витаминҳо, ҳамчун воситаи талхарон васеъ истифода бурда мешавад. дар тоҷикистони мо якчанд намуди ҳуч мавҷуд аст ва ҳамаи онҳо таркибан ва таъсиран хело хосиятҳои хуби муолиҷавиро доро мебошанд. аз ҳамин сабаб новобаста аз намуди ҳуч мо ҳамаи он ҳуҷҳое ки дар шароити тоҷикистон мероянд бе ягон дудилагӣ бояд истифода барем. ҳангоми ҷамъоварӣ намудани меваи ҳуч мо ба як факторе ки ба таъсирнокии он хело хуб таъсир мекунад аҳамият диҳем. яъне агар мо меваи ҳуҷро аз меъёри пухта расидан барвақттар ҷамъоварӣ намоем, яъне то пайдо шудани хунукиҳои аввалин агар мо ҷамъоварӣ намоем, пас миҷози ӯ ба хунук мубаддал гардида таркибан ӯ на он қадар бой мебошад ва албатта меваи ҳуҷро пас аз хунукиҳои аввалини аввали зимистон агар мо ҷамъоварӣ намоем, ин хело хуб мешуд. дигар растание ки барои муолиҷаи бемориҳои талхадон ҳамчун воситаи талхарон истифода бурда мешавад, ин говчашм мебошад. говчашмро бо забони русӣ бессмертник песчанӣ мегӯянд ва бо забони лотинӣ хелихрузиум аренариум мебошад. говчашм дар ноҳияҳои кӯҳӣ, дар минтақаҳое ки дар он ҷо қумҳо бисёр мебошанд, хело васеъ паҳн гардидааст. ин яке аз аломатҳои хоси ин растанӣ он аст ки ӯ гули зарди хело диққат ҷалбкунанда дорад. анамин гул ин гули растании говчашм мебошад. яъне ӯ хело ранги ба худ хоси зард дошта бисёр диққат ҷалбкунанда мебошад ва барои муолиҷаи бемориҳо ҳамчун доруворӣ гули ин растаниро ҷамъоварӣ намудан мувофиқи талаб мебошад. онро тирамоҳ ҳангоми пухта расиданаш ҷамъоварӣ намуда ҳамчун воситаи хуби талхабарор истифода мебаранд. бояд гӯям ки ба ғайр аз хосияти талхаронӣ дамобаи гули говчашм хело хосияти хуби спазмолитикӣ дорад. яъне ӯ таранг шудани роҳҳои талхабарорро бартараф намуда
ихроҷи талхаро хело фаъол мекунад. Дигар растани ин зарпоша мебошад. Онро бо забони русӣ пижма обыкновенная мегӯянд ва бо забони лотинӣ бошад, ӯ номи танацетумро доро мебошад. Зарпоша дар ноҳияҳои ҷумҳурии мо хело васеъ паҳн гардидааст. Дар ҳамаи ноҳияҳо, ҳам ноҳияҳои кӯҳӣ, ҳам ноҳияҳое ки дар ҳамворӣ ҷойгиранд, дар ҷойҳои нисбатан баландтар, дар талу теппаҳо васеъ паҳн гардида, растани низ дар он аст ки ӯ низ гули ӯ ранги зарди ба нурро дорад. Лекин бархилофи бессмертник, зарпоша ба монанди буймодорони сафед гули чатргулро доро мебошад ва аз ҳамин ӯро муайян намудан осон мебошад. Ҳамчун воситаи доруворӣ гули зарпошаро ҷамъоварӣ менамоянд ва ба монанди гули бессмертник ӯро ҳамчун доруворӣ истифода мебаранд. Дигар растание ки хосияти хело хуби талхаронӣ дорад, ин ба растание ба ҳамаи мо хело маълум тахаҷ мебошад. Тахаҷ растание мебошад ки дар Тоҷикистони мо якчанд намуди ин растанӣ паҳн гардидааст. Лекин хосияти хуби талхарониро тахаҷи талх ки бо забони русӣ онро палин горькая мегӯянд, доро мебошад. Дар иқлими Тоҷикистон аз ҳама ноҳие ки бештар ин тахаҷи талх паҳн гардидааст, ин ноҳияи Мастчоҳ мебошад ва барои ба сифати доруворӣ тамоми қисми растаниро ҷамъоварӣ менамоянд. Ин ҳам бошад тирамоҳ ҳангоми пухта расида ба тухмбандӣ сар намудани растанӣ хело вақти мусоид мебошад. Аз номи ин растанӣ бармеояд ки ӯ маззаи хело талхро доро мебошад. Лекин агарчи ӯ маззаи талхро доро мебошад, лекин хосияти дорувории ӯ низ хело баланд мебошад ва ӯро на фақат ҳамчун воситаи талхарон, балки ҳамчун воситаи хело хуби иштиҳоовар, воситаи хело хуби зидди амрозӣ васеъ истифода мебаранд. тамошобинони иззатманд, ман ба худ лозим шуморидам ки ба шумо як ду-се намуди омехтаи растаниҳоро ки ҳангоми гирифтор шудан ба бемории холецистит хело истифодаи он айни муддао мебошад, ба шумо он пешкаш намоям. Якум омехтае ки ман ба шумо пешниҳод менамоям, аз чунин растаниҳо иборат аст. Барои ин шумо 30 грамм риши ҷуворимаққа, 30 грамм алафи барги қоқутӣ, 30 грамм меваи ҳуш ва 30 грамм решаи ширинбероро гирифта ки куллан 120 граммро тартиб медиҳад, хело хуб омехта менамоед. Ба сифати дуруст ва меъёри лозимӣ ӯро реза ва майда мекунед ва таълими тайёр намудани дамоба аз ин омехта аз он аст ки ин миқдорро мо дар зарфи сарпӯшдор ҷой дода ба ҳамин миқдор ки 120 грамм мебошад, тахминан 1.2 литр оби хунукро илова мекунем ва бо миқдори лозимӣ омехта менамоем ва сарпӯши онро пӯшида дар болои алав гарм мекунем. Ҳамин ки ин омехта ба ҷӯшидан сар кард, дар муддати 5-7 дақиқа онро меҷӯшонем ва сипас пас аз хомӯш намудани оташ ҳамон зарфро аз болои плита намегирем ва болои онро бо сачоқ пӯшида дар муддати 25-30 дақиқа нигоҳ медорем, то ки пайвастагиҳои фаъоли биологикӣ дар таркиби ин растаниҳо мавҷуданд ва хосияти шифоӣ доранд, ба миқдори кофӣ ба ҳалкунанда, яъне ба таркиби об гузаранд. Пас аз ин ҷӯшонидаро мо меполоронем ва дамобаи тайёршударо пас аз хунук гаштан дар ҷои хунук нигоҳ дошта бо миқдори 50 мл тахминан бо андозаи пиёлаи миёна ним пиёла мешавад, 30 дақиқа пеш аз хӯрок дар ҳолати гарм истеъмол мекунем ки хосияти хело хуби талхарониро доро мебошад. Дигар омехта ки ман ба шумо пешниҳод мекунам аз чунин растаниҳо иборат аст ва шумо метавонед агар лозим донед ӯро ба худ қайд карда нависед. Бо ин мақсад мо гули говчашм 20 грамм,
20 грамм алафи чойқаҳак, 20 грамм алафи роҳдавак, риши ҷуворимакка 30 грамм ва гули зарпошаро 30 грамм гирифта истода омехта менамоем ва чӣ тавре ки фарҳанги тайёр намудани дамобаро ман дар омехтаи пешина ба шумо пешниҳод намуда будам, ба тарзи зайл шумо метавонед дамоба тайёр намуда истеъмол намоед. Омехтаи дигаре ки ман ба шумо пешниҳод мекунам аз чунин растаниҳо иборат аст. Бо мақсади ба даст овардани дамобаи талхарон шумо метавонед 20 грамм алафи пудина, 20 грамм алафи тахач, 10 грамм алафи чойқаҳак, 10 грамм зангӯлаҳои хмел, 20 грамм меваи ҳуч ва 20 грамм меваи зиркро гирифта омехта намоед. Ба миқдори лозимӣ реза намуда бо тарзе ки ман дар боло ба шумо пешкаш намудам аз он дамоба тайёр кунед ва бо миқдори 50 мл 3 маҳал 30 дақиқа пеш аз хӯрок дар ҳолати гарм истеъмол намоед. Бояд гӯям ки ҳангоми муолиҷаи бемории панкреатит ва холецистит яке аз воситаҳои асосии муолиҷа ин риоя намудани тарз ва ратсиони хӯрок мебошад. бори дигар ба шумо такрор мекунам ки дар чунин ҳолатҳо шумо бояд аз хӯрокҳое ки сахт зирбонида шудаанд, аз истеъмоли равғани мол, аз истеъмоли хӯрокҳои хамирин, алахусус хамирине ки дар шароити кӯчаҳо тайёр карда мешавад, аз истеъмоли нони гарм, аз истеъмоли картошкаи зирбонидашуда ё ки картошка фри, аз истеъмоли обҳои газнок, хӯроқи шӯр, тунд бояд ки шумо худдорӣ кунед. Дар ин ҳол шумо албатта натиҷаи дилхоҳро ба даст оварда метавонед. тамошобинони иззатманд, саломатӣ ҳар як шахс барои худи он шахс чизи қиматтарин мебошад. Барои ҳамин то ки шумо бемор нашавед ба тарз ва ратсиони хӯроке ки шумо истеъмол менамоед сахт аҳамият диҳед. Дар вақташ хӯрокро истеъмол намоед то ки шумо ба чунин бемориҳо гирифтор нашавед. Ин буд он маълумоте ки ман ба шумо оиди бемориҳои талхадон ҳамчун воситаҳои талхарон имрӯз пешниҳод намудани будам. Ба шумоён тани сиҳат, хотири ҷамъ ва хонаободӣ таманно намуда то намоишҳои оянда хайрбод мегӯям. Саломат бошед.